22 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ню-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба шарҳи фарогири миёнамуҳлати ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 иштирок ва суханронӣ намуданд. дар конфронс подшоҳи Нидерланд, сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои Ботсвана, Боливия, Ироқ, Словения, Либерия, раиси шӯрои Босния ва Ҳерсеговина, Тувалу, Намибия, муовинони сарвазирони Барбадос, Куба, Конго, Монтенегро, Эфиопия, Ветнам, ҳайатҳои расмии кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид, аз ҷумла 110 ҳайат бо роҳбарии вазирон, инчунин роҳбарон ва намояндагони зиёда аз 100 созмони минтақавию байналмилалӣ бо шумули президенти Бонки ҷаҳонӣ иштирок карданд. мавриди зикр аст, ки конфронси мазкур ҳамоиши таърихӣ ба шумор меравад, чунки он баъд аз конфронси якуми Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои об дар соли 1977 дар Аргентина бори дуввум доир мегардад. шоистаи тазаккур ва боиси ифтихор аст, ки конфронси таърихиро ҷумҳурии Тоҷикистон ва подшоҳии Нидерланд омода карда онро мизбонӣ менамоянд. қабл аз оғози кори конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 оид ба баррасии миёнамуҳлати фарогири татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар иҷрои мутрибони Тоҷикистону Нидерланд таҳти унвони об мусиқии зинда садо дод. навори видеоӣ аз якчанд минтақаи дунё оид ба мушкилӣ ва имкониятҳои марбут ба об ва захираҳои об манзури иштирокчони конфронс карда шуд. 10 рамзи марбут ба масъалаҳои об аз ҷониби 10 нафар намояндагони минтақаҳои мухталифи ҷаҳон ба Созмони Милали Муттаҳид тақдим ва рӯи саҳна болои сутунҳои бо ҳам тавассути камарбандҳо пайваст гузошта шуданд. сипас президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва подшоҳи Нидерланд муҳтарам Виллем Александр ба саҳна даъват карда шуданд ва онҳо сутунҳои 5 ва 6-ро ба ҳам пайваст намуданд. дар болои камарбанд матни кӯтоҳ оид ба аҳамияти об дарҷ гардидааст. сарони давлатҳои Тоҷикистону Нидерланд ҷойҳои худро дар толор ишғол намуда конфронсро бо сухани муқаддимавӣ дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш ифтитоҳ кард. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ба ҳайси раиси муваққатии конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид роҳбарони ҳайатҳои Тоҷикистону Нидерландро ба ҳайси раисони конфронс таъин карда онҳоро барои ишғоли макони худ ба минбари асосии маҷмаъаи умумии Созмони Милали Муттаҳид даъват намуданд. ҳамраисони конфронс президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, подшоҳи Нидерланд Виллем Александр ва муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои ташрифотӣ дар минбари асосии маҷмаъи умумии Созмони Милали Муттаҳид ҷойҳои худро ишғол намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кори конфронсро расман кушода эълон намуда дар назди ҳозирин суханронӣ карданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи иштирокчони чорабинии сатҳи баландро бо рӯзи ҷаҳонии об ва ҷашни байналмилалии Наврӯз самимона табрику таҳният гуфтанд. таъкид гардид, ки Тоҷикистон таи зиёда аз 2 даҳсола масъалаҳои марбут ба обро дар рӯзномаи ҷаҳонии рушд пеш мебарад. бо ибтикори ҷониби Тоҷикистон маҷмаъи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои об 9 қатнома қабул намудааст ва татбиқи онҳо барои расидан ба ҳадафҳои глобалии ҳамоҳангшуда дар соҳаи об заминаи сазовор мегузоранд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба вазъи мураккабу печидаи ҷаҳони имрӯза, мушкилоти марбут ба об, тағйирёбии иқлим, таъсири офатҳои табиӣ ба иқтисодиёту амнияти кишварҳо, иқдомҳои Тоҷикистон дар самти рушди иқтисоди сабз,
ва тавлиди энергияи сабз андешаронӣ карда таъкид доштанд, ки имрӯз захираҳои об зери таъсири амиқи таҳдиду хатарҳои гуногун қарор доранд, ки ба тамоми соҳаҳои ҳаёти мардум, бахусус ба амнияти озқаворӣ, тавлиди нерӯи сабз ва пойдории табиат бетаъсир намемонад. таъкид гардид, ки маҳз ба ин хотир дар раванди омодагӣ ба конфронс Тоҷикистон бо подшоҳии Нидерланд ва шарикон аз Созмони Милали Муттаҳид таваҷҷӯҳи асосиро ба гирифтани ӯҳдадориҳо ҷиҳати суратбахшӣ ба амалҳо барои ноил гардидан ба ҳадафҳои рушди марбут ба об равона намудааст. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки мо ба талошҳои ҳамгироёна дар ҳалли масъалаҳои обу иқлим дар доираи Созмони Милали Муттаҳид, аз ҷумла зимни татбиқи соли байналмилалии ҳифзи прияхҳо, ки бо ташаббуси Тоҷикистон моҳи декабри соли гузашта аз ҷониби Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид эълон гардид, идома хоҳем бахшид. дар ин замина соли 2025 Тоҷикистон конфронси байналмилалии сатҳи баландро дар мавзӯи ҳифзи прияхҳо дар шаҳри Душанбе баргузор менамояд. зимни суханронӣ дар конфронси об сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба аҳамияту афзалияти таҳия ва қабули як қатор санаду барномаҳо аз қабили стратегияи миллии Тоҷикистон дар соҳаи об ва барномаи миллии ҳадафнок андешаҳои ҷолиб баён доштанд. пешниҳод карда шуд, ки ҷиҳати иҷрои амалу ӯҳдадориҳо дар самти ҳалли мушкилоти марбут ба об, бахусус татбиқи рӯзномаи амали об, раванди оби Душанбе ҳамчун платформаи пайгири васеъ истифода карда шавад. дар охир президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд, ки талошҳои дастҷамъона ва ӯҳдадориву амалҳои нави кишварҳо ва созмонҳои байналмилалӣ дар доираи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид ва татбиқи натиҷаҳои он самараи дилхоҳ хоҳанд дод. баъди суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон подшоҳи Нидерланд Виллем Александр, дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш, раиси Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Чаба Короши ва раиси Комиссияи иқтисодию иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид Лучезара Стоеваро барои суханронӣ ба минбар даъват намуданд. ҷаласаи пленарии конфронси об таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир гардид, ки дар кори он як қатор роҳбарони олимақоми кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид баромад намуданд. дар ҷаласаи пленарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун раиси конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид ба президенти Боливия Луис Аберто Арсе, президенти Ироқ Абдул Латиф Рашид, раиси шӯрои Босния ва Ҳерсеговина Зелика Свянович, президенти Ботсвана Масиси Моквейтси ва президенти Словения Наташа Пирс Мусар сухан доданд. ҳамаи баромадкунандагон ба натиҷаи раисии Тоҷикистону Нидерланд дар конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 оид ба баррасии миёнамуҳлати фарогири татбиқи 10-солаи байналмилалии амал барои рушди устувор солҳои 2018-2028 сатҳи баланди тадорукотии чорабинии таърихии оби Созмони Милали Муттаҳид, ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои обу иқлим ва ба пешсафии Тоҷикистон дар раванди оби Созмони Милали Муттаҳид баҳои баланд доданд. кори конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 то 24 март таҳти раисии ҷумҳурии Тоҷикистон ва подшоҳии Нидерланд идома хоҳад кард. 22 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 дар шаҳри Ню-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо раиси иҷросияи 77-уми Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Чаба Короши мулоқот намуданд. дар рафти мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он баррасӣ гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷмаи умумро ҳамчун ниҳоди муҳими Созмони Милали Муттаҳид арзёбӣ карда барои ҷонибдории амиқ аз ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон
дар ҳалли мушкилоти марбут ба обу иқлим изҳори сипос намуданд. ташкили ҳамоиши таърихии конфронси об ки дар асоси қадномаи дахлдори маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид бо ташаббуси Тоҷикистон қабул шуда буд, намунаи барҷастаи ҳамкории Тоҷикистон бо созмони милали муттаҳид арзёбӣ шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба вазъи мураккаби сиёсиву иқтисодии ҷаҳон, бархӯрдҳои геосиёсӣ ва дигар хатарҳои глобалӣ аз ҷумла тағйирёбии иқлим ва паҳншавии бемориҳои сироятии табодулӣ андеша карданд. таъкид гардид ки Тоҷикистон яке аз кишварҳои пешбарандаи рӯзномаи обу иқлим буда, пайваста барои ташвиқу таблиғи мудирияти дуруст ва истифодаи оқилонаи ин манбаи барои инсоният ҳаёталмуҳим кӯшиш ба харҷ медиҳад. изҳори итминон карда шуд ки натиҷаҳои конфронс барои ҳалли масъалаҳои вобаста ба об ва пешбурди ҳадафи шашуми рушди устувор оби тоза ва беҳдошт мусоидат хоҳад намуд. дар ҳамин замина раиси иҷлосии 77-уми маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид ҷонибдории худро аз ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба соли 2028 баргузор намудани конфронси навбатии созмони милали муттаҳид вобаста ба об дар шаҳри Душанбе ки дар маросими ифтитоҳи конференсияи созмони милали муттаҳид об 2023 пешниҳод карда шуд, таъкид намуд. сарвари Тоҷикистон ба раиси иҷлосияи 77-уми маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид барои дар раванди он қабул гардидани қадномаи нави маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид оид ба эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз рӯи ташаббуси Тоҷикистон миннатдории худро иброз намуданд. 22 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи конфронси оби созмони милали муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар чорабинии канорӣ табдили институтҳои иқтисодии глобалӣ ба манфиати умум, даъват барои бедоршавӣ аз ҷониби комиссияи глобалӣ оид ба иқтисодиёти об ки аз ҷониби ҳамраиси конфронс подшоҳи Нидерланд баргузор гардида буд, иштирок карданд. иштирокчиён саривақтӣ будани чорабиниро таъкид намуда изҳор доштанд ки вобаста ба вазъи мураккаби захираҳои об, зарурати суратбахшии амалҳо ва тағйир додани муносибат ба ин захираҳои бебаҳо пеш омадааст. таъкид карда шуд ки захираҳои об дар рушди иқтисоди кишварҳо нақши назаррас доранд ва тавассути он дар соҳаҳои иқтисодӣ аз ҷумла обёрии кишоварзӣ, гидроэнергетика, саноат, сайёҳӣ ва дигар соҳаҳо даҳҳо ҳазор ҷойи корӣ таъсис дода шуда ба шуғли аҳолӣ мусоидат карда мешавад. таъкид карданд ба маврид аст ки 98% барқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути манбаъҳои барқароршаванда истеҳсол гардида, Тоҷикистон дар рушди сабзи минтақа нақши муассир мегузорад. дар баробари омилҳои манфиатбор офатҳои табиӣ марбут ба рушди иқтисодиёт таъсири ногувор мерасонад. ба таъкиди коршиносон 70% ҳолатҳои фавқулода ва 80% талафоти иқтисодӣ ба омилҳои монанд ба офатҳои табиӣ марбут ба об иртибот дорад. дар солҳои гуногун зарар аз офатҳои табиӣ марбут ба об 8-9% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад ки чунин ҳолат на танҳо хоси Тоҷикистон, балки хоси дигар давлатҳо, хусусан давлатҳои рӯбарушд мебошад. дар чорабинии сиёсигардонии масъалаи об ҳамчун мавзӯи муҳим таъкид гардид ва бо дар назардошти он такмили сиёсат ва таҳризии стратегияву барномаҳои рушд, тадбири муассир арзёбӣ карда шуд. изҳори боварӣ карда шуд ки натиҷаҳои конференсияи имрӯза доир ба масъалаҳои об ба дарки амиқи муҳимияти об ва идораи оқилонаи он мусоидат менамояд. иштирокчиёни чорабинии муҳимияти ҷалби таваҷҷӯҳи махсусро ба маҷмӯи масъалаҳои марбут ба об таъкид намуданд. 22 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қароргоҳи созмони милали муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк дар чорабинии канории харитаи роҳ барои соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо иштирок ва суханронӣ карданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шарикони Тоҷикистон, ЮНЕСКО, ташкилоти ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ ва Бонки ҷаҳонӣ
барои ҳамкории судманд дар ташкили ин чорабинӣ изҳори сипос намуданд. таъкид гардид ки чорабинии имрӯза қадами аввал дар роҳи татбиқи қаъдномаи нави Созмони Милал оид ба эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба шумор меравад. президенти мамлакат таъкид доштанд ки ҳадаф аз баргузор кардани чорабинӣ қабл аз ҳама муттаҳид сохтани талошҳои ҷонибҳои гуногун барои муваффақ ва натиҷабахш гардонидани ин ташаббус мебошад. ин ҳамоиш ҳамчунин барои таҳияи ӯҳдадории муштараки ҷонибҳо оид ба мавзӯъ ва сабти он дар рӯзномаи амал дар соҳаи об ҳамчун саҳми муносиб дар натиҷаҳои ин конфронси таърихӣ хидмат хоҳад кард. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ иброз доштанд ки ҳадафи пешниҳоди эълони соли ҳифзи пиряхҳо ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин масъалаи мубрам ва муттаҳид сохтани талошҳо барои андешидани чораҳои қатъӣ ҷиҳати коҳиши ин раванд, устувор сохтани ҷомеа ва иқтисоди кишварҳо ба таъсири он мебошад. тибқи қаъдномаи Созмони Милали Муттаҳид, ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2025 мизбони конфронси байналмилалӣ дар мавзӯи ҳифзи пиряхҳо хоҳад буд. сарвари давлат барои дар сатҳи баланд баргузор кардани ин ҳамоиши байналмилалӣ омодагии ҳамаҷонибаи Тоҷикистонро иброз намуда, аз кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ҷонибҳои манфиатдор ҷиҳати ҳамкорӣ дар ин самт даъват ба амал оварданд. таъкид гардид ки мо бояд дар якҷоягӣ бо кишварҳо ва ҷонибҳои манфиатдор харитаи роҳро барои соли 2025 таҳия намуда, раванди омодагиро ба соли 2025 ва конфронси болозикр фарогиру натиҷаовар ба роҳ монем. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки талошҳои якҷояи кишварҳову созмонҳо дар ин самт самараи дилхоҳ хоҳанд дод ва мо соли 2025 дар Тоҷикистон дар ҳошияи конфронси байналмилалии бахшида ба ҳифзи пиряхҳо дар ҳаллу фасли ин масъалаи муҳим метавонем таҳаввулоти ҷиддиро амалӣ намоем. дар чорабинии канории харитаи роҳ барои соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки аз ҷониби Тоҷикистон дар доираи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 баргузор карда шуд, давири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш, президенти Боливия Луис Аберто Арсе, дабири кулли Созмони байналмилалии обу ҳавошиносӣ Петери Таалас, директори генералии агентии байналхалқӣ оид ба нерӯи ҳастаӣ Мариано Гросси, директори генералии иттифоқи байналхалқии ҳифзи табиат Бруно Оберле ва муовини директори ЮНЕСКО Син Цюя иштирок ва суханронӣ карданд. дар чорабинии канории харитаи роҳ барои соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо подшоҳи Нидерланд Виллем Александр низ ширкат варзид.